агар дар вақти ҷанг ман чизро бинам, ман тоқат карда наметавонам. биё ҷанги хуб ва тоза мегузаронем бе қапидани. гӯш кун, ӯ бебохт аст 14-0. ӯ боре ҳамбои додагӣ нест ва албатта ки ӯ ба худ боварӣ дорад. ӯ ба малакаҳои худ боварӣ дорад ва ин дуруст аст. Аммо бале, шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. Ба ҳама салом, ташаккур ки омаден. Ки якум савол дорад. Шон, дафъаи гузашта ту зидди Адесаня баромади беҳтарин нишон додӣ. Акнун ту бо Дрикус меҷангӣ. Ба фикри ту стилҳои шумо дар ҷанг чӣ гуна мувофиқ мешаванд? Бале, Дрикус ҷангавари сахт аст. Ту танҳо ба ӯ назар кун. ӯ Уитакерро ба осонӣ зад. Шахси сахт аст. Танҳо як чиз, Дрикус. ба мураббии худ иҷозат надеҳ ки байни пойҳои туро қапад. Ин чиз барои мо нест. Ин чиз маро парешон мекунад. Агар дар вақти ҷанг ман ин чизро бинам, ман тоқат карда наметавонам. биё ҷанги хуб ва тоза мегузаронем бе қапидани. Дрикус, ту оиди Шон чӣ фикр дорӣ? Ӯ ҷангвари хуб аст ва шахси хеле дурахшон аст. Ту оиди ӯ чӣ фикр дорӣ вақте ки ин суханҳои ӯро мешунавӣ? Медонӣ, ин маслиҳати бадтарин дар ҷаҳон нест. Шон Стрикланд ҳамчун ҷанговар, гӯш кун, ӯ дар муддати кӯтоҳ баромад ва яке аз беҳтаринҳои вазни миёна дар таърихро шикаст дод ва ӯ ин корро олиҷаноб кард. Фикр мекунам ки ӯ арзандаи эҳтироми калон аст. Ҷанговари хуб аст ва мо рӯзи 20 январ ҷанги беҳтарин ташкил мекунем. Ана ин суханҳои ӯ рост аст. ӯ дар ҷанг доимо барои мурдан тайёр аст. Мо ҷанг ташкил мекунем. Савол ба Алекс Волконовский. Алекс, ту чанд муддат пеш дар интервю гуфтӣ ки ба ин шахс дарси хоксориро меомӯзӣ. Барои чӣ ту боварӣ дорӣ ки ту ин корро карда метавонӣ? Ту дар ӯ чӣ мебинӣ? гӯш кун, ӯ бебохт аст 14-0. ӯ боре ҳамбои додагӣ нест ва албатта ки ӯ ба худ боварӣ дорад. ӯ ба малакаҳои худ боварӣ дорад ва ин дуруст аст. Аммо бале, ман боварӣ дорам ки моҳи феврал ба ӯ дарс меомӯзонам ва ҳар чӣ зудтар ин корро кардан мехоҳам. ман тайёрам ки баромада шоу ташкил кунам. ту боварӣ ӯро хотиррасон кардӣ. Ба фикри ту ӯ ба худ сахти бад боварӣ дорад. медонӣ, худбоваркунӣ ягон кори бад нест. Агар ки ту хуб омода шуда бошӣ, агар ки ту дар ҳақиқат меҳнат мекунӣ, баъзе вақт боварӣ ба имкониятҳо ба ту фоида оварда метавонанд. Агар ки ту меҳнат кунӣ, ҳамон вақт ин чиз кӯмак мекунад. Аммо мебинем ки ӯ воқеатан меҳнат мекунад ё ин ки ӯ танҳо боварӣ дорад ки сахт аст. ман боварӣ надорам ки ӯ сахт аст, чӣ гуна ки худаш фикр мекунад. Аммо моҳи феврал месанҷем ки чӣ қадар ӯ сахт аст. Илия, ту чанд муддат пеш гуфтӣ ки ин яке аз муҳорибаҳои осон мешавад. Чӣ гуна ту ин суханҳоро мегӯӣ вақте ки ту бо яке аз бузургтарин ҷангварони ин вазн меҷангӣ? медонӣ, ӯ баъди мағлубият мебарояд ва ман барои ин ҷанг 100% тайёр мешавам. ва фикр мекунам ки ӯ низ 100% тайёр мешавад. Аммо ман меҳнати зиёд, боварӣ ва дастгирии одамонро дорам. ва шумо ин чизро моҳи феврал мебинен. савол ба Шон. Ту гуфтӣ ки ҳайрон мешавӣ агар ки Вераро ба нокаут равон накунӣ. Барои ман шавқовар аст ки ту бо ӯ чӣ гуна ҷангидан мехоҳӣ. Дар стойка ё ин ки ту тайёрӣ ки бо ӯ дар ҳамаи мавқеъҳои ММА ҷангӣ? бале, ман дар стойка ҷангидан мехоҳам. ӯ маро ба замин афтонда наметавонад. ман ҳайрон мешавам агар ки ман ӯро ба хоб равон накунам. Марлон, Шон мегӯяд ки ҳайрон мешавад агар ки туро ба нокаут равон карда натавонад. оё ту ин ҷангро дар стойка гузаронидан мехоҳӣ, то ин ки ту ӯро ба нокаут равон кунӣ, чунки ӯ туро ба нокаут равон кардан мехоҳад? медонӣ, ӯ одами хуб нест. ман тайёр мешавам, ман меҷангам. танҳо ба ӯ назар кунен. ӯ адами 22 навбатӣ аст. савол ба Шон Стрикланд. Шон, вақте ки ту чемпион мешавӣ, ту диққат ҷалб мекунӣ. бо ту суҳбат кардан мехоҳанд. Ту дар чунин шароитҳо худро чӣ гуна нигоҳ медорӣ? намедонам, билохира ин танҳо камарбанд аст. дар дивизиони мо ҷанговарони сахт зиёданд. ман пули зиёд кор кардам. маро бисёртар мешиносанд. аммо шумо маро медонед, ин камарбанд барои ман ҳеҷ аст. ман хуни онҳоро резондан мехоҳам. акнун навбати резондани хуни Дрикус аст ва ман интизорам. метавонед ин камарбандро гирифта дар ин майдон ба любой кас диҳед. барои ман фарқ надорад. ин камарбанд барои ман ҳеҷ чиз нест. ҳама чизе ки ман мехоҳам хуни ин шахсро резондан ва ин шавқовар мешавад.
ва боз Дрикус, ту ба ман писандӣ, аммо мо бо ту меҷангем ва мо набояд ки дӯст бошем. Ман набояд ки монанди мураббият байни пойҳои туро қапам.